Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Дар навори имрӯза марҳамат Мерседес Сечка Camry 2 бародаро, SK, Мерседес бародаро 2011 сол, Астраҷи бародаро 2008 солаш, объёмаш 1.6 инжектора. Hyundai бародаро 2007 сола, объём 1.6 хатни як тамошо мекунем. Якчанд мошинои беҳтарин аст, тамошо кунен. Мошинои арзон, қимат ҳама намудуш ҳастай. Мошина бибинед чӣ хел дар бозор бисёрай. Хоб кӯшиш мекунем мошинои гуфтагии шуморо ба навор бигирем. Фақат дастгирро фаромӯш намекунем, ҳатман обуна шавем. Касоида ки чехол, полик, палатка ози гарм шидага, барои мошинои шуморо ҳатман палатка дар кора, сифатҳои хуб шовардагем. Номери ма дар рӯи экран аст ва ҳатман ба магазини Автолайф биё. Ва нафарое мехоҳанд компанияи худшон реклама кунанд, марҳамат нашуд реклама дар номрои ма муроҷиат кунед. Мегзарем ба тамошои видео. Марҳамат Мерседес Сечка бародаро, солуш 2000, объёми моторуш 2.8, бензини холӣ. Мошинча состояниш шурӯи тоза, 4 баллони нав. Хоб ҳуҷҷат тонировкаш ҳаст. Салон шаг мегирем, салон шангак тамошо кунед. 252 000 пробег, АСР, кондиционер, автомат, дарои электропакет. Хуб, салонуш тоза. Ози ҳамира худаш съёмка кунам. Агар хафу тамошош кунем. Нархи бародарҷоно 110 000 сомонӣ. Марҳамат ина касида маъқул мешавад, номроша мемонам 114 40 40 00. Сечка 110 000. Camry 2 бародаро, SK, як тамошо мекунем. На состояние баллонаш. Тонировкаш чанд қад дига боша? Навка дага, ин тонировкаш. Солона тонировка дора мега. Солона охи. Солона тонировка дора. Не, боша, параш ҳам як бинен. Чорта электропакет, мултирул як тарафа дора, монитор, коробка автомат, автопилот. Состояние зур тоза. Чанд ҳафта сирака? 120 бо муомила мешава. Номро чанд ака? 988 00 36 90. На марҳамат занг зан накада. Бо муомила мешида. Camry 2 SK. Солона тонировка ҳуҷҷат ҳама чӣ дора. Астраҷи бародаро 2008 солаш, объёмаш 1.6 инжектора. Состояние баллонош. И ҳуҷҷат надора? Як салонша бинен. Салонш тозак. 4 диска, краскашам нава. Ягон ҷош хеле задагӣ хиркадагӣ надора. Иш маҳкам да. Хоб дарои ақибаш ручная, пешош электропакет, коробкаш механикай. Набинай салон шабохтон. Кондиционерш кор мекунад? Мақсад дорав кор намекунам хе? Дорав мақсад фреонуш мезанӣ мега. Чанд ҳафта сирака? 60 мега ака бо муомила дора, муомила дора мега 2008 солаш инжектор. Хоб номро та бу? 404 404 43 43 43. Ина марамат занг зана када бо муомила мешавад. Мерседес бародаро 2011 сол объёми 3.5 хати ина тамошо кунед. Состояние баллонош. Салонош. Тонировкаш ё шуҷатош ҳаста. Краскашам нава ягон ҷо задагӣ хиркадагӣ надора. Состояние зура. Не агар хибошам бинен. Хибош. 4 электропакет обогрев сидений дора, кожный салон, мултирул, автопилот, хоб монитор дора, ина люк, ҳамаш 100% ҳуҷҷатошам. 2011 ифтем 3.5. Ира чанд та ифтеси ака? 160 000 мега ака бо муомила мешава. Номрод 808 4 4 87. Ина мараванд занг занен бо чахчах кунед. Астраҷи бародаро 2000 май солош объём 1.6 хати на як тамошо мекунем. Сасем балнош нав. Тонировка чанд хати ака? Я моҳи дига мондага? Ҳамаш ҳуҷҷатош я моҳи дига монда будай. Дач. Краскаш ана ягон ҷош хел кадаги хеле чиз нестай. На агар хибоша бинен. Ахибош ручной. Пешош электропакет ай, коробкаш механик. Салонош чехол ҳама чӣ дора. Кондиционер ҳамаш кор мекунад оҷи? Ҳамаш 100% кор мекунад. Чанд та гуфтеси ча? 60 мега бо муомила мешавад. Номро 93 442 49 59 49 99. Ина марамат занг занен бо муомила мешавад. Хундай бародаро 2007 сола объём 1.6 хатни як тамошо мекунем. Мошин 5 моҳ ҳиро нагаштага, тамом ҳамин дири шаҳрда. Ян состояниеша мебинем ӯзи. Ина салонаш. Краскаш ҳамзура ягон ҷо задагӣ хиркадагӣ надора. Ина хибошам электропакет буда. Чорта электропакет ай. Ина кожный салон, коробка автомат, мултирул дора. Ҳамаш 100% кор мекунад, кондиционер ҳамаш мега. Мошин 5 моҳ гаштага ҳам дори шаҳрда. Чанд та гуфтесен шака? 73 та мега ака бо муомила мешавад. Номроро бугу. 985 70 73 74. На марамат занг занед бо муомила мешавад. Барш. Ина капот шумо бинед. 100%. Марамат каси дар кора занг мезанад. Opel Vectra бародаро 93 солай, 1.6 простой, як тамошо мекунем. Состояние баллонаш ҳам бад нестай, краскаш ҳам нав. Салонаш. Ҳуҷҷат дора ака? 4 моҳ дига ҳуҷҷат доштай. Газ, бензин? Бензини холӣ буда. 4 моҳ ҳуҷҷат дора. Люк дора, коробкаш механикай. 336 ҳазор пробег. Состояние нормальное. Чанд ҳафта шака? 971 53 48. Чанд ҳазор? 28 ҳазор. 28 ҳазор мега. Занг занен бо муомила ҳам мешава. Чанд қайфоратон мега, ҳамон арзон мекунам.